Салом алейкум бародаро. Инеҷа ноҳияи Тоҷикобод ай. Дар бораи ҳамин ноҳияи Тоҷикобод як камтарак гап занем рӯзӣ. ноҳияи Тоҷикобод 7 августи соли 1936 бо номи қалъаи лаби об таъсисаш доданд. 12 августи соли 1949 Бобоҷон Ғафуров ноҳияи Тоҷикободаш ном монд. аз соли 63 то 65 дар тобеияти ноҳияи Ҷергато Лахши ҳозира буд. аз соли 65 то соли 1991 дар ҳайати ноҳияи Ғарм буд, Рашт ҳозира. аз соли 91 ина то ҳозира ноҳияи Тоҷикобод ном дорад. як ҷамоат дар ноҳияи Тоҷикобод ай ба номи Мунаввар Шогадоев ай. Мунаввар Шогадоеви ҳоитӣ. ина бародаро хай Аллоҳ нигаҳдор ту боша. Тоҷикобода бине. яде бародар гуфт ай Тоҷикобод ягон сёмка ку. ина ноҳияи Тоҷикобод имрӯз 10 январ соли 2022. хай бародаро, худо нигаҳдор.